қабули якчанд барнома ва консепсияҳои муҳими давлатӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ барои татбиқи ислоҳоти соҳаи илму маориф ва дар ин замина беҳтар намудани шароити кории олимону омӯзгорон заминаи мусоид фароҳам оварда ба сатҳу сифати таълиму тарбия дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот такони ҷиддӣ бахшид. қобили зикр аст ки бо дар назардошти нақши бузурги илму маориф дар рушди ҷомеаи мутамаддин ҳукумати мамлакат дар даврони истиқлолият масъалаи муассисаҳои томактабиро дар меҳвари сиёсати худ дар мадди аввал қарор додааст. дар ноҳияи вахши вилояти хатлон низ таваҷҷӯҳ ба ин самт равона гардида ҷиҳати боз ҳам беҳтару хубтар намудани вазъи соҳаи мазкур 8 муассисаи таълимии томактабӣ бо фарогирии 815 кӯдак фаъолият дошта дар назар аст ки бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда мақомоти иҷроияи ҳокимияти маҳаллӣ дар якҷоягӣ бо соҳибкорон ва ашхоси саховатпеша теъдоди ин муассисаҳоро зиёд намояд. мо омӯзгоронро зарур аст ки нисбат ба ин ғамхориҳо пайваста кӯшишу заҳматҳои худро дучанд намуда баҳри ватандӯстӣ, хештаншиносӣ, тарбия кардани тарбиятгирандагон саҳми арзандаи худро гузорем. бо мақсади ба талаботи замон ба роҳ мондани таълиму тарбия дар муассисаҳои таълимии томактабии ноҳия мураббиёни дорои малакаи баланди касбӣ ҷалб шуда тибқи нақша ҷиҳати ба роҳ мондани усулҳои муосири илмомӯзӣ онҳо пайваста аз курсҳои омӯзишӣ ва такмили ихтисос мегузаранд. дар баробари фаъолияти муассисаҳои таълимии томактабӣ дар ноҳияи вахш тибқи иттилои масъулини шуъбаи маориф ҳоло дар назди 7 муассисаи таълимӣ сохтмони марказҳои инкишофи кӯдак сохта мешавад ки айни ҳол корҳои сохтмонӣ бо мароми хос идома дорад. бо назардошти рушди таҳсилоти ҷаҳонӣ марказҳои инкишофи кӯдак дар ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади инкишофи қобилияти зеҳнӣ ва завқи донишандӯзии кӯдакон дар рӯҳияи худогоҳиву хештаншиносӣ тарбия намудани онҳо ва баланд бардоштани малакаву маҳорати эҷодии кӯдакону наврасон таъсис дода шудаанд. зикр кардан ба маврид аст ки фаъолияти марказҳои инкишофи кӯдак дар соҳаи илму маориф падидаи нав буда дар баробари шароити муносиб ҳамчунин дар ин муассисаҳо омӯзгорони касбӣ кор мекунанд ки онҳо метавонанд раванди таълимро барои ҳар як кӯдак шавқовар ва ҷолиб гардонанд. маҳмараҷаб абдуллозода, давлати файзулло, ноҳияи вахш, ахбор.